Салом алейкум, мардуми тоҷик, мардуми ғариб. Мо 10 нафар дар Подмосква Серпуховада через Телеграм як бачаи тоҷик ҳамихе биромад. Ассалому алайкум, бародарои азиз, умедворам ки хуб ҳастен, соғ саломат ҳастем. Бародарои азиз, кадоме ки граница ракен, анами акада муроҷиат кунед. Документит проблема дора надора, анами шери нарда муроҷиат кунед. Таҷрибаи корӣ дора, алҳамдулилло, ба розигии Парвардигор мебара, хушрӯ, соғ саломат мегира, меорадтон. Баъд кадоме ки билет харем, бародарои азиз, одамое ки намешиносеншон, намедоненшон, инаҷа авиакасса мебояд, шерои нар занг бизанен авиакассада. Алҳамдулилло, кадоме ки чӣ проблемае мешавад намешавад, ҷавобгариш дар калаи худам. Ба як бародари хидмат занг бизанен, алҳамдулилло, ки кортона бе ягон проблема буд мекунад, билетҳои арзон ба нархи дастрас. Ассалому алайкум, бародарои азиз, умедворам ки хуб ҳастен, соғ саломат ҳастем. Бародарои азиз, бародарои азиз, аз шумо хоҳиш мекунам, ҳамин видеора паҳн кунем, поделиться кунем, лайк монем, комментария бинависонем. Касе ҳамин бадбахта мешиносад, ҳамин бадбахт 12 нафар ҳамин тоҷикбачаҳои худмона фан кагиай, гирехта рафтагиай, ойлиқшона гирифта, дар карташ гирехта рафтагиай. Короче, файрод кагиан, исусам лесабозӣ кагиана, общем, успеть каги нестан, гирехта рафта, ҳамин суми ҳамин бародарро гирифтагиай. Просто аз шумо хоҳиш мекунем, ҳамин видеоро, ҳамин навора паҳн кунем, ки ҳамин бадбахта кадом шахсиятҳое мешиноса, бинависонем, ки ака мо мешиносемш, медонемш, номерои ҳамин бародари мода занг бизанем. Аллоҳ хор кунад хел шахсиятҳоро, охи худо бизанашон. Ман намедонам ин бадбахтҳо чӣ хел шахсиятанд. Ман ҳам гуфтанем, ки э бародар, дар ҷое бошӣ набошӣ, мар тамошо кунам, хадмеам, ки худо хору залилит кунад. Бачаам ва меҳнат кагият, ҳаққи ҳамёра мегириву мегирезӣ мера. Ай худо шарм ки, бадбахт, камтарак ай худо битарс, камтарак. Баъд, бародарои азиз, илтимос, паҳнш кунед. Ами чӣ қари метавонед, ҳамон қадар паҳнш кунед. Навор меброя охирда. Ами бародаро 12 нафар, аи шӯхӣ нест, бародаро, 12 нафар. Охи дар амони Аллоҳ бошен, худо нигаҳбон. ما همه میفهمم پیتامین نکنیم برش. الو Салом алейкум, мардуми тоҷик, мардуми ғариб. Мо 10 нафар дар Подмосква Серпуховада через Телеграм як бачаи тоҷик ҳамихе биромад, демонтаж кор гуфтак мора. Омадем, 10 рӯз кор кардем. Баъди 10 рӯз саҳар пула рӯзи даҳум, бегаи даҳум ба сари начальникҳо рафтем, пула гузарон. Ам бригадирла гуфт, ки мегузаронам. Саҳар хестем, пула гузар начальникҳо. Саҳари 11-ум ҳамин саҳар биромадем, начальникҳоро гуфтем, пул дар кор мода, мо проблема дорем. Гуфт, ки ман пултуна дар бригадирту гузарондам. Раҳимов Суҳроб, ай Исфара, қишлоқи Сурх, Сурхони, ай Сурх, ай амонҷо сари мехезем, бригадирмон нестак. 225 ҳазори бачаҳоро, 235 ҳазори бачаҳоро гирифтагӣ, гирехтагӣ. Ай шумо хоҳиш мекунем, мардуми мусалмони тоҷик, ҳамина дар куҷое дидед, дар ҳамин номерои мо дар канали Акаи Лангарӣ меброяд, дар ҳамин номеро ки дар Акаи Лангари худаш занг бизанем, илтимос. Ну ина бародарони узбекам ҳастанд, ба узбекӣ. Алейкум, akalar, yaxshimisizlar? Biz Telegram orqali ish topdik. U odam har haftada rashod qilaman deydi. U odamni ish gapiga ishonib keladi. U odamlar sizlar pulsiz qolib ketmaysizlar deydi, sharoitlar нормальный degan edi. Biz keldik, mana birodar tojiklar bilan ishladik 10 kun. U odam pulni bermasdan, pulni, hamma pulni olib ketaverdi. Biz hozir ular u odamni topolmayapmiz. U odam Kim ko'rsa, iltimos, bizga murojaat qilinglar. Pasportlari bor bizda, hamma yo'g'i bor. Iltimos, akalar, musulmonmiz biz, alhamdulillah. Yordam qilsanglar, inshaalloh bizdan ham qolib ketmaydi, akalar. Alloh yo'lida yordam qilinglar, akalar, iltimos. Ну, ако ай ҳама да мардуми сарбаланди тоҷик дардовараш даҳамияй дамо ки мора урус урусай, мусалмон неста, дигар нация уважать мекунад. Мора пулмона додан, мусалмоне пулмона дод, мусалмони хидму тоҷики хидму мора фреб кардад, пулмона гирифта гирехтагӣ рафтагиай. Не ки дар куҷое боша, дар куҷое диденаш ё ки мора мебина, лугом мебина, илтимос, алоқада биро, пули мора бар багардон. Худат ҳамаша ситуатсияи мора медуни, акай Суро. Ну, боқӣ дар амони Худо бошем. Ҳамин видеоро поделиться, лайк.